روز 10 اپریل ساعت 22:00 منچستر یونایتد در میدان خود در یک چهارفینال لیگ چمپیونها بارسلونا را پیشواز میگیرد. ҳамаро салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали футболдорон ва имрӯз мо гап мезанем дар бораи бозии Манчестер Юнайтед ва Барселона ва тавсия медиҳем ки чӣ хел ставка монед. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? Ки ба фикри шумо ғолиби Лигаи Чемпионхо мешавад? Прогнозҳои худро бо спонсори ҳамавақтаи мо 1xbet санҷед. Коэффициентҳои баланд дар ҳама намуди варзиш, аксияҳои бисёр ва бонусҳои гуногунро танҳо дар ин ҷо меёбед. хотиррасон мекунем ки агар бо промокоди таҷфут регистратсия кунед ба шумо 5000 рубл бонус медиҳанд. Ссилкааш дар описания. либоссурхон ба плей-офф Лигаи Чемпионхо баромаданд ва дар якум этап онҳоро ПСЖ интизор буд. Бозӣ дар Англия барои Манчестер Юнайтед даҳшатона анҷом ёфт. Онҳо 2-0 мағлуб шуданд ва Пол Погба бошад корди сурх гирифт. ҳама хаёл мекард ки ба ҳамин бозии онҳо дар Лигаи Чемпионҳо тамом шуд. Набудани Погба, травма доштани якчанд бозингарони асосӣ дар бозии ҷавобӣ дар Париж, лекин онҳо тавонистанд дар он ҷо мӯъҷиза нишон диҳанд. Ромелу Лукаку дубл кард ва дар охири дақиқаҳои бозӣ Юнайтед пеналти кор кард ки онро Маркус Решфорд ба самар расонид ва ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи Манчестер Юнайтед ба анҷом расид. дар Премер Лигаи Англия Манчестер Юнайтед дар ҷадвали холҳо дар шашум ҷо қарор доранд бо 61 хол. Уле Гуннар Солшер ба наздикӣ тренери ҳамавақтаи Манчестер Юнайтед эълон шуд. Ӯ ҳозир ҳамаи шансро дорад ки ҷои сеюмро ишғол кунад дар чемпионат. Онҳо аз Тоттенхем ҳамагӣ 3 хол кам мебошанд. дар охирон тур либоссурхон дар меҳмонӣ бо Вулверхемптон бозӣ доштанд ки бо ҳисоби 2-1 мағлуб шуданд. бозингароне ки аз сабаби травма доштанашон бо Барселона бозӣ намекунанд, инҳо Антонио Валенсия, Матео Дармиан ва Алексис Санчес мебошанд. барселона ба боварии этапи гурӯҳиро гузашт. каталониҳо ягон маротиба бой надоданд. аз 18 холе ки буд 14 таашро ба даст оварданд ки дар гурӯҳи онҳо дастаҳои Тоттенхем, ПСВ ва Интер қарор дошт. дар якум бозии якашфинала Барселона ба меҳмонӣ ба Лион рафт. онҳо на танҳо ба Лион ғолиб баромада натавонистанд, балки ягон гол ҳам ба дарвозаи Лион назаданд. бозӣ мусовӣ анҷом ёфт. каталониҳо дар майдони худ Камп Nou ин хатогиашонро ислоҳ карданд. рақибро бо ҳисоби 5-1 мағлуб сохтанд. ин бозиро Месси танҳо пеш бурд, 2 голу 2 ассист дод. ба ғайр аз ин Барселона дар чемпионати Испания дар якум ҷо қарор дорад бо 73 хол. дар охирон тур бозингарони Валверде дар майдони худ Атлетикоро бо ҳисоби 2-0 мағлуб сохтанд. бо ҳозир аз онҳо 11 хол пеш мебошанд. ҳамин тавр Барселона метавонад танҳо фикри Лига Чемпионҳоро кунад. букмекери 1xbet Барселонаро фаворити ин бозӣ мешуморад. барои ғолибияти дастаи каталонӣ коэффициенти 2.6 медиҳанд. барои Манчестер Юнайтед бошад коэффициенти 3.68, барои мусовӣ 3.70. Манчестер Юнайтеди Солшер айни ҳол бозии хеле хуб нишон медиҳад ва барои ғолибият дар майдонашон ҳамаи корро мекунад. лекин Барселонаи ҳозиран бад нест. Лионел Месси қариб дар ҳамаи бозӣ гол мезанад. вақтҳои охир Луис Суарес бошад бозии беҳтарини худро нишон дода истодааст. каталониҳо дар ин бозӣ оромона бозӣ мекунанд ва ҳамаи шансро доранд ки гол зананд. Юнайтед бошад ҳатман ба пеш ҳамла мекунанд то ин ки барои бозии ҷавобӣ ҳисоби хуб ба даст оранд. прогнози мо дар ин бозӣ ҳардуи дастаҳо гол мезананд бо коэффициенти 1.66. дӯстон, ба ҳамин видео тамом. дар комментария нависед ки ба фикри шумо дар ин бозӣ ғолиб мебораяд ва барои чӣ. ва ҳатман дар канал подписатсия кардед агар накарда бошед ки аз видеои ояндаи мо қафо намонед. бо шумо буданд Гайруфо. Хай.